ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали Хонатаҷа. Мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик, ҳама каса созен хубен, саломатӣ хубай ва хушай. Ирӯз 26 ноябри соли 2024 бари шумо навор кардем. Хонаҳое ки живои навор кардем, ҳамашон бари шумо эълон мекунем. Бо диққат тамошо кунен. ҳастаи нафарое ки заминшон дар кор, квартирашон дар кор, аренда комнатшон дар корай, заминҳои фурӯшиам дорем, хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳо, хонаҳои заминӣ. хулас навора бо диққат то охир тамошо кунен ва ба хотири пешрафти канали Хонатаҷа навора лайк занен, подписация кунен. дар ҳамон таги комментария нависонда монед аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор, квартира дар кор, нафарое ки аренда комнат дар кора, хонаҳошон аренда меспоранд, замин дар кора, нашоти ҳамаш дар ҳамин WhatsApp 99 97 нависонен дӯстон. навори баъдна эълонтон мекунем, хонаҳотона реклама мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонем бошад. азиз фақат наворда чикор мекунен, лайкора мезанен, подписация мекунен, эълонамо сар мекунен. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Сауdo TV ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бача азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сауdo TV, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик, ҳама каса созен хубен. ирӯз 24 ноябри соли 2024 шумо дар канали Сауdo TV ҳастен. ирӯза хонаи мо бачако дар дохили Душанбе, дар назди гаи. ин тараф роҳ ба сӯи Зарафшон Зарнисор мешавад. ана ӯ тараф бачако 33 Маяковский. ӯ тараф роҳ ба политехникум. инҷа гаи. хона дар бозори Балх. анамиҷа озе дохил мешавам бачаҳо. хона дар амиҷа қарор дорад. анами адрес. хоб ногуфта намона бачако, кадоми шумо хона квартираи фурӯшӣ дошта бошед, дар WhatsApp-и мо муроҷиат кунед. дар YouTube, дар TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонем бачаҳо. ҳаракат ба тарафи хонаи ирӯза мекунем. анамисида хонаи мо қарор дорад. хоб дӯстони азиз, даромадгоҳи шаҳри Душанбе. ин тараф Ҷибодом, дарвозаи ноҳияи Рӯдакӣ. ана ӯ тараф бошад роҳ ба сӯи Ҳисор мешавад. хонаи мо дар деҳаи лаби тол қарор дорад. дӯстони азиз, даромадгоҳи деҳа. ин тараф ҳамин охири деҳа мешавад. масҷид, мактаб, беморхона, садик ҳамашон дар ҳамин деҳа вуҷуд дорад. хонаи мо дар анаи раста қарор дорад. ана мошине ки мебинен, баъди ҳамин мошин як хона пас хонаи имрӯзаи мо навора тамошо мекунем. бачако ҳамин чанд қа метавонед лайк бизанен, подписация кунен, поделиться кунен. ҳамин чӣ қадар дастгирӣ зиёд шавад, шумораҳои хонаҳо дар Душанбе боз зиёдтар мешавад. тарафи хона берем азиз. хоб дӯстон, хонаи мо дар амиҷа қарор дорад. ана ҳамин дарвоза хонаи имрӯзаи мо дохил ба хона мешавем. масоати умумии хона, обши ба заминаш бачако азиз 10 сотих замин масоҳат дорад. ана инҷа ҳоҷатхона. анаи хонаи якум. анаи хонаи якуми мо. итабо роҳ дора. инҷа через дари дуюм дохил ба хона дига мешавад азиз. бирён та. хоб хонаи мо. анаи хонаи майдаҳӣ. обши 5 дар хона бардор азиз. инҷа веранд кардагӣ. таги хона, подвал, кухни ҳамом ҷака. кухни ҳамом. инҷа ҳамом шон.
اینجا همون باشه که عزیز. اینجا کخنش. اینجا ویراند. با دقت تماشا کنین. نه انورو های. اینای خانه دیگری. خانه ها هم ریمونتوشون فسان خشتو بهترین. اینجا پیچکا. اینای خانه دیگری. общий масоати ҳавлӣ бародари азиз 10 сотих замин. ана миҷай хайҷа камтар баргор рехтагиай фикр накунай хона афгор. дар инҷа нарх наво бениҳоят қимат бародари азиз. 1 сотих замин 6-7 ҳазор доллар меган. нархошон беҳад қимат. инҷа навес. инҷара метавонем бародари азиз бо ягон ремонти фасонш куненда ягон хона ҳам кунен. дарози хушрӯ. общи масоати мехона. мехонаи дигаре нишонтон тем бародари азиз. ака иҷара ҳуй накане калид надора? иҷа бародари азиз калид надоштааст. хулас оиди хона бо маълумоти пурраша ҳамроҳи соҳибхона занг мезанен, маслиҳат мекунен. хоб ака, нархи хонара чанд сум мегӯед шумо? 950 ҳазор сомон нархи хона дӯстон азиз. ҳамроҳи соҳибхона. рақамоша ватсап дастӣ ҳамаша дар таги набор мемонам. занг мезанен, маслиҳаткам мегирен. зиндаву сарбаланд бошен. боқӣ дар амони худо то навори банда дӯстон азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ рафтем живои наворш кардем дар шаҳри душанбе маҳаллаи гулбутта. ана ҳами хонара мақсад худам видеонавор кардагим бачаҳо азиз. ин хона дар душанбе дар гулбутта. ин айҷа деҳаи гравзавод. дохил ба деҳа мешем. навора бо диққат тамошо мекунем. общи 3 дар хона дорад дӯстони азиз. 30 сотих масоҳат дорад. ин айҷа деҳаи хоб маҳаллаи гулбутта гравзавод. хонаи мо дарвозаи анамин пушти мошингӣ. хонаи рӯзаи мо. инҷа деҳа болотар масҷид, мактаб, мағоза ҳамашон ҳастанд. хоб амиқаки иҷада метонен ҷои зуриш ами аги бародари иҷада метонен шумо чико кунен? складо кунен. беҳтарин места. инҷа качайкаи бисёрсоата ва оби нӯшокии давлатӣ ҳам доранд. инҷа ҳавлӣ общи масоҳати ҳами ҳавлӣ бародари ба хонаш 30 сотих ки дар инҷа 1 сотих замин 7-8 ҳазор доллара. инаи хонаи якуми мо. общи 3 дар хона калидор дорад. касоне ки мехаранд маълумотҳои пурраша дар ҳами рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап занг занен. ҳамиқаки дӯстон нархи хонара 145 ҳазор доллар меган. ҷои зурай ба ҳам хотир масоҳатш беҳад калони масоҳат заминаш 30 сотих ки инҷада нархҳо мега беҳад қиматанд. ремонтҳои хонаам бад нест, фасон хушроҳакай. барои зиндагӣ карданам мешавад. ӯ тараф метонен склад кунен, ягон заводи мини заводам бикунен. хубай дӯстон азиз. кадомда дар кора ина марама аз нӯми канали мо Хонатж ва Сауду ТВ занг занен, маслиҳат карда бигирен. 145 ҳазор доллар муомила дора. бо арзон ҳам мешава. инами агароташ ина забор амиқа обшам хон дохил мешавад. мегзарем ба қисми сеюми эълонҳо дӯстони азиз. ака мега ассалому алайкум дӯстони азиз. ма да аренда квартира дар курай як хонага боша аз тарафҳои жилмасив 9 километр 7 километр боша агар мақсад мо мехарем аренда мешинем. ми ватсап монда метонен занг занен. ватсапон ахираш 70-80 24 соат ами шахсият занги шуморо интизорай. мақсад 7-май 9-май жилмасира тураш як хонага аренда квартира дар кошунай срочно неки кадоми дора кадоми хели шансора мақсад метоне азизам занг занен. ана яка мега ассалому алайкум дӯстони азиз. мада замин дар курай нигоҳ кунед чанд сотих 5 ёки 6 сотих замин аз тарафҳои ноҳияи восеъ боша мегирам. қурбоншаҳидай фирмаҳай истудохили райони восеъҳай. хоб ин тараф шобика, навобод,
кадучи ҳамин тарафо хулас кадуми дорен, кадумитон дорен, ина рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp якада занг бизанен, ҳамин шахсият заминои шуморо мехара бача азиз. дӯстон нигоҳ кунед да, хеле шансҳо дар канали Саудо ТВ, дар канали Хонатеҷа мешавад. Кадумитон да эълон дар кунед, дар WhatsApp намесонем баъдан. ин бародар мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мо хона мехарем аз Душанбе тарафҳои Якачинор ё ки Якум Советский бошаҳа мешавад. 150,000 сомон дорум. агар хонатон қимат бошад, аз талниша моҳона меспорам. Неки ҳозир 150,000 сомон дорум. кадумитон дорен дӯстон, хонаҳотона фурӯхтанӣ ҳастен ё ки соҳибмулко, агентство, мақсад ина шахсият рақамҳои 1900 WhatsApp шуна занг бизанен, ҳамин одам хонаҳои шуморо мехарад дӯстон. 150 аз талниша ҳар моҳа меспорад. бачако, кадомитон амхел эълоно дар корай, кадомитон хонаҳотон аренда сипориданӣ ҳастен, кадомитон аренда комнат квартира дар корай ё ки замин дар кор, дар WhatsApp-и Хонатеҷа нависонед фақат майла. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳи кадан ки дар шаҳри Норак, ана ми хонаи сохтмони нотамом. бародар мега ки проект ями хона мега аслан 2 этажа ҳай. 2 этажа проект дорад. мақсад маблағ ки нарасид, амиқа кадем. шаҳри Норак, нархш бо маслиҳат, 3 хона, 4 сотиқ масоат, даруни шаҳр, пеши автовокзал. автовокзали шаҳри Норак, мақсад сентри Норакда қарор дорад, лаби роҳи Калондай мега. любой тараф транспорт ҳастай. WhatsApp шон 77 88 ҳозир аз уми канали мо Хонатеҷа или Саудо ТВ занг занед. бачако, хонаҳотон мо метонем навори живой кунем, рафта хидмон ба дизайнери хидмон навор мекунем дар 4 канал, дар TikTok, Instagram. хулас рекламаи фасон кард дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем бе ягон пасрединг бача азиз. панҷумин мошини фурӯшӣ. Kia Fortage роҳӣ кадан ки соли баромадаш 2010 сол бача азиз. мордои нав. марамат ба қачаи 2010 сол, автоматика, салон кожа тоза, объёми 2 дизелни 140,000 сум. рақамҳои WhatsApp шон 1418 да метавонед занг бизанед. ана маълумоти иловагиша гӯш кунед. мошинча дорои 4 баллони зур, мотор, коробка ходовой соз, кузов тоза. хуб, салон кожни алишам мешавад. алиш ба хонае ки дар дохили Душанбе боша, агар алиш мекунем, баъдан астарнишам баъд можад хонаҳотон қимат боша, агар боқимондашам метем ҳамин хел сум хати метем, 140 метем, бо астарниша сумтон метем. бачако, кадомитонам хели алиши вариантҳо дорен, толка дар дохили Душанбе занг зана кунам. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ. квартира фурӯшӣ аст ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Борбад 93, новостройка. нархи квартира 600,000 сомонӣ меган. якум этаж, 3 ҳуҷрага, 76 квадратный метр. ин ами хона бачако азиз. фасон, ремонти зур, замонавӣ, қонуну қоидаш қатӣ, камада чотки канагай, просто хона бомба. рақамҳои WhatsApp 17 рақамҳои дастӣ 1044. ҳозир метонен маслиҳат кунен, хонара маъқул боша, занг зада бигирен шабача азиз. лайкора намонда бошен, чанqa метонен лайк, поделиться, подписаться, комментарияи беҳтарин, ҳамаш дар ихтиёри шумо дӯстон азиз. мақсад чӣ қадар дастгирӣ бисёр шава, агар боз Саудо ТВ яъне ки Хонатеҷа баҳри шумо наворои нав ба нава кардан мегирад. хеле ки ҳамин наворои мо рӯз то рӯз чӣ қадар лайка бисёр бигирад, мо ҳам баҳри шумо хонаҳои арзонтарра навор мекунем. ба ҳамин хотир акаҷон ҳаматон лайкотона монед. мегзарем ба ҳафтумин замини фурӯшӣ. замина мемонем тамошо кунед бача азиз. бисёри одамо замин мехоҳанд, ба ҳамин хотир мондем. комментариҳоро баъзеша мақсад мо ба назарам мегирем бача азиз. як хона дора мега ҳамин замин дар шаҳри Ҳисорат, деҳаи Лолагӣ, 100,000 сомонӣ. дарахтҳо мебинен. ҳаминҷа иҷозати дӯстон хона карданам дорад.
6 сотих замин дорад. Боз як хона ҳам кардагӣ дорад. Канали О мега 80-100 метр дурай. ай пеши канали О то даруни замин шланг астай. Як тайга моторча мега бо падарка. Занг занен як мошин сангам дора. Ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор рӯй каданак. Бачакои Ҳисор 2 ҳуҷрага масоати умми 6 сотих 220,000 сомонӣ. Дасти рақамош WhatsApp рақамош ҳардашам кор мекунад, занг бизанед. Шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, маҳаллаи Уртабуз, 2 ҳуҷра, бания, кухни, ошхона. Як колодеси 4тонага барои об. Водопроводам дора, светам ҳастай. Забор, дарвоза маҳкам кардагӣ тапа тайёракай, ремонтои хунам бад нестай. Проекти фасони замонавӣ кардагияй. Дӯстон, ина рақамҳои WhatsApp-шон +7 қатъяй, ёки дастишон рақамҳои ахираш 3569 да. ҳозӣ занг бизанен, маслиҳат карда хонара дӯстон харидорӣ бикунен. Дар комментария нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кортунаи нависта монед. Мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дар Московский област, район Павло, 8 сотих замин масоҳат, 6 дар хона, ина хона марамат тамошо кунед. Нархш 8 миллион рубл. Рақамҳои дастӣ ёки рақамҳои дастии Русия, WhatsApp-и Русия, 2 та WhatsApp-и Русия, обши 4 рақам мондагӣ метавонед маслиҳат кунед. Якум ошёна, 2 дар хона, ванна, кухни дорад. хоб рақамҳои телеграмам дорад. Дар наздики хона 2 санаторияи хубам дорем меган. алиш хонае бошад, дар Душанбе боша, ба квартира ҳай, хонаи заминӣ ҳай, 3 хонага боша, агар алишам мешавад. И хонара нархша амихел 8 миллион рубл меган. мақсад 1 миллиону шози 100,000 мешавад, 800,000 сомонӣ. 800,000 сомда инамира метавонед дӯстон ҳозӣ занг бизанен, хайдор кунед. ҳамин Россияда бачаҳо азиз медонед, гарани бисёр тоҷикомон фақат ҳамунҷа ака фикр мекунам ки ами ҷои ки ами ака зиндагӣ мекунад тоҷико бисёранд, медонед. Занг занед, бо худотон масъала кунед, маҳбуб боша, хайдориш бикунед бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати 4 Гултепа, 3,7 сотих замин масоҳат, ки бо нархи 520,000 сомон савдо карда мешавад. 3 хона плюс 1 калиддор. WhatsApp-шон 3344. Ремонти замонавӣ ба чизи чораш савдо мешавад. Документҳо 100%, дарахтони мевадиҳанда дорад. нарх ба сумми тоҷикӣ 520 ба доллар бошад 48,000 доллар, ба рубл 4 миллиону 160,000 сом рубл. 4 миллиону 160,000 рубл ки бо арзониш мекунанд. аз уми канали мо ҳозир занг бизанед. кадоми да эълон дар корай? хона, квартира дар корай? кадоми заминҳои фурӯшӣ дорен? хонаҳои фурӯшӣ дорен? квартираҳои фурӯшӣ дорен? ва хоҳем ки мо рафта навори живоӣ кунем, нашоти ҳамаш дар WhatsApp мо занг бизанен. мо худумон иншоалло рафта навори фасон карда реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Ҷартепа, деҳаи Ҷомӣ. нархш бо маслиҳатай. инами хонаҳай 3 хонага 6 сотих замин, 600 метри квадратӣ обши масоҳатш. калидор ҳамом дорад. баъдан рақамҳои дастӣ об 0963 занг занен. падвал дора, об свет ҳастай. машуткаи 47-49 мегардад, дар пешаш мега. документҳо 100%, мактаб, масҷид, мағоза, аптека қарибай. хонара соли 2021 сохтагӣ. размери хона 9x10. баландии хона обши 3 метр. боз баракам дора. алиш баъди хонага или квартира тарафҳои 7-ум, 9-ум ё тезгард алишам мешавад. занг занед. чизе ки ёфтем бачаҳо ҳамаша навортон кардем. хулас чизе боша мода бо роӣ бикунем бачаҳо азиз. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp роӣ кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки
комната мекувен ку хеле аренда квартира аренда комната ё нафаре ки хонаҳотон аренда меспурен бардоре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен фақат дар WhatsApp наисунен навори байна эълонтон мекунем ёфта метем иншоаллоҳ лайкҳо рамонен максимални подписатсия кунен зиндаву сарбаланд бошед.